растаҳои холӣ, кам будани харидор ва боло нарафтани нархҳо дар арафаи ҷашни соли нави мелодӣ савдогарони бозорҳои Душанберо hayron кардааст. онҳо мегӯянд солҳои қабл дар ин шабу рӯз корашон хеле зиёду наздашон пур аз муштарӣ буд. соли нави гузашта ҳами 20 сар мешид, дига талабо мекарданд. соли нави корхонаҳо чӣ буд мегирам дона 100 та 150 та мандарини сева ҳамаш мегирифтам. ин соли нашнавидам. максимум хеле ягон кас омада гуфта боша ки ман барои соли нав харид кардем ё кичи кунем нашида оли. ин нарх нав мегум ки нисбат ба соли гузаштара хеле ханбидаги ози ҳамин арзониш хеле. у сол мигинам ин нок 15 сум 20 сум буд 13 сум 12 сум шидагем шуда 10 сум. бо ин газа зора мекунам 2 килош 15 сум дам имрӯзе нашава савд. намояндагони баъзе аз бозорҳои пойтахт гуфтанд маъмулан дар арафаи ҷашнҳо маҷбур мешаванд барои ҷилавгирӣ аз парвози нархҳо ва танзими бозор тадбирҳое андешанд. аммо ин навбат дар ростои ҷашни соли нав вазъият дигар аст. нисбат ба солҳои қаблӣ бозор хеле муҳиташ ором аст, осуда аст, чандон харидорон майл надоранд барои харид намудан дар соли нав ба хонаҳояшон. муҳит ором аст, осуда аст айни ҳол. охири моҳи ноябр ситоди ҷумҳуриявии мубориза бо COVID-19 бо ҳадафи пешгирӣ аз интиқолу паҳншавии бемории ҳамагир эълон кард ки баргузории ҳамагуна чорабинӣ ва нишастҳои ҷашнӣ ба муносибати соли нав дар қаламрави Тоҷикистон маън аст. ин тасмим бозори фурӯши арчаву дигар тӯҳфаҳои соли навиро низ сард кард, зеро харидорони аслии ин арчаҳо муассисаҳои таълимӣ ва идораву ташкилотҳо буданд. дар баробари ин бархе аз сокинони Душанбе ки мо ҳам суҳбат шудем гуфтанд имсол чандон рӯҳияи идона ҳам надоранд. ягон хел омодагӣ надорем, тайёриям надид шудем, чунки ин вабо дар сари миллати мо аст. чанд фарзандое буданд, чанд инсоное буданд ки инсонҳои хуб буданд, гузаштанд ин вабо, ай дарди вабо. ҳоло ҳамин қадар маъқул нест барои пешвоз гирифтан қадар маъқул нест, дурустам нест барои шахсан ман. пандемияи COVID-19 ки даромади сокинонро кам ва мушкили муҳоҷиратро бештар кард, ба вазъи молии хонаводаҳо бетаъсир намонд. камтарин мушкиле аст ки ҳамин расида бачаҳо рафтагиянд, ҳамҷо диққат дода шуданд. як диққаташ ҳамяе ки ваера пулошона наметанд. солҳои қабл ҷашни соли нав ба таври густурда таҷлил мешуд ва дар арафаи ин ҷашн бозору фурӯшгоҳҳо пур аз харидор буд ва нигарониҳо аз як бора боло рафтани нархҳо низ садо медод.